ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол, шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии навбатӣ аз рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар. имрӯз дастаҳои Истарафшан ва Куктош ба масофи ҳам мераванд ва хоҳем дид ки дар бозие ки миёни ин ду даста сурат мегирад кадом натиҷа ба қайд гирифта мешавад. Дар оғози мавсими имсола ҳар ду ин дастаҳо дучори мушкилиҳои муайяне буданд ва ҳоло ҳам дар ҷадвал агар ба мавқеъгирии онҳо назар андозем, Куктош охирин дастаи ҷадвали мусобиқа аст бо 5 имтиёз ва Истарафшан бо 13 имтиёз дар зинаи 11 қарор гирифтааст. Аммо фарқ байни Истарафшан ва дастаи зинаи 10-уму 9-ум яъне Панчер ва Барқчӣ он қадар зиёд нест. Бо Панчер аслан шумораи имтиёзҳо баробар, аммо тафовути голҳо инҷо нақш бозидааст ва бо Барқчӣ бошад тафовут ҳамагӣ 2 имтиёзро ташкил медиҳад. ҳайати аввалияи дастаи Истарафшан барои мову шумо пешниҳод шуд ва мавқеъгирии онҳоро ҳам барои мову шумо пешниҳод мекунанд. тарҳи ҷойгиршавӣ 4-3-3 имрӯз интихоб шудааст аз сӯи сармураббии даста Тоирҷон Муминов. ҳамчунин гурӯҳи бозигарони ҳайати эҳтиётии дастаро ҳам барои мову шумо пешниҳод карда истоданд. ва ҳайати аввалияи дастаи Куктошро ҳам мову шумо мебинем, дастае ки имсол дучори мушкилиҳои бузург шуд ва як қисми бозигарони ин даста ҳам малакаи дар равзанаи гузариши тобистона ҳайати бошгоҳи мазкурро тарк карда буданд. як қатор легионерҳо ҳастанд, аз ҷумла 5 нафари онҳо имрӯз дар ҳайати асосӣ, дактора 6 нафари онҳо дар ҳайати асосӣ ба майдон мебаранд. як легионери дигар Сипер Мулло Азим дар курсии бозигарони эҳтиётӣ қарор гирифтааст. натиҷаи мусбӣ дар ин бозӣ барои мухлисони ҳар ду даста бениҳоят зарур ва муҳим мебошад. гурӯҳи ашаддии мухлисони дастаи Истарафшан, дастае ки аслан бигирем дар баробари Равшани Кулоб бошгоҳҳое мебошанд ки бештар аз ҳама мухлисонро доранд. умедвор мешавем ки Истарафшан босам дар мавсимҳои баъдӣ барои натиҷаҳои беҳтарин дар лигаи олии футболи кишвар талош мекунад. мо садои уштаки довари марказ Қурбонмурод Шариповро интизорем ва инак ӯ бо баланд кардани садои уштаки худ рақобатро оғоз мебахшад. дӯстони гиромӣ, бояд дар ин лаҳзаҳо акнун чун одат ба ҳайатҳои аввалияи ҳар даста таваҷҷӯҳ кунем ва муаррифии бозигаронро аз ҳайати дастаи мизбон Истарафшан оғоз мекунем. онҳо бо пироҳанҳои ранги кабуд воридӣ майдон шуданд. дар хати дарвоза рақами 1 Далерҷон Баротов, футболбозони хати дифоъ рақами 15 капитани даста Амири Фарҳод, рақами 25 Алишер Холмуродов, рақами 19 Далер Шомуродов, рақами 3 Азамат Исроилов, ним муҳофизатгарон рақами 33 Никола Йованов 4-3 аст. аммо тавре мо медонем маъмулан Тоирҷон Муминов байси сармураббӣ дар бошгоҳе ки солҳои охир кор мекард бо чунин шакл хело кам шогирдонашро ба майдон мебаровард. бештар тарҳи ҷойгиршавии 5-3-2 истифода бурда мешавад ва ё ин ки тарҳи ҷойгиршавии 4-4-2. хуб, ҳайати дастаи Куктош дар хати дарвоза рақами 16 Фирӯз Назаров, дифоъгарон рақами 55 Муҳаммадулло Водиев, рақами 3 Ҷаҳонгир Аламов, рақами 5 Алекс Гианфи. инҷо ҳуҷуми бозигарони дастаи Истарафшанро мебинем тавассути канори рост. фурсати бисёр хуб ба вуҷуд омаданаш мумкин буд, аммо ин ҳолат бартараф шуд. рақами 2 Васкес Род Арон, рақами 84 ним муҳофизатгар Эҳсон Чалаев, рақами 9 Рогер Аритей, рақами 33 Шоҳимардон Ҳасанов, рақами 14 Мансур Шарифҷони Мансур, рақами 87 ҳамлагар Муҳаммад Тангара ва рақами 7 Қаҳҳоров Ҳасанбой. сармураббии даста Ҳикмат Шарипов. гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза дар ҳайати зерин кор мекунанд. сардовари рақобат Қурбонмурод Шарипов аз шаҳри Ҳисор, ба ӯ кӯмак мекунанд Акмал Буриев аз шаҳри Турсунзода ва Комил Раҳмонов аз ноҳияи Ҷайҳун. довари чаҳорум Наврӯз Воҳидов аз ноҳияи Вахш аст. комиссари бозӣ Ҷамшед Исмоилов аз шаҳри Душанбе ва нозири доварон Умед Раҳимов аз шаҳри Бохтар.
офсайд. дар ин ҳолат акнун ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта шуд. як бори дигар диданатон мумкин ки чӣ тавр дар лаҳзаи қаблӣ барои ҳамлагари дастаи Истарафшан ҳолати нобозӣ ба вуҷуд омад. Муминҷон Мелиев дар ҳолати офсайд қарор дошт. агар ба натиҷаи охир бо иштироки ин ду даста таваҷҷӯҳ кунем, яъне ба бозие ки доир карданд, танҳо чемпионати дохилии кишварамонро ба эътибор бигирем, пас мебинем ки силсилаи бозиҳои бисёр баъди ҳарду ин дастаҳо вақтои охир дида мешавад. албатта натиҷаи Истарафшан каме беҳтар аст дар қиёс бо Кӯкдош. Кӯкдош дар мавсими кунунии Лигаи олии футболи кишвар ҳамагӣ як ғалаба дорад. Он ҳам дар моҳи апрел буд, вақте бо Барқчӣ рӯбарӯ шуданд. Як ғалаба, ду мусовӣ ва 15 бохт. ҳамагӣ 6 гол задааст ва 51 гол ба дарвозааш ин бошгоҳ сар будааст. маълум аст ки аз зинаи охирини ҷадвали мусобиқа берун шудан ба Кӯкдош бениҳоят мушкил мешавад ва ҳатто мумкин аст ки аз зинаи охирини ҷадвал онҳо берун ҳам баромадан натавонанд. ин эҳтимол хело зиёдам ҳаст. аммо Истарафшан барои беҳтар кардани мавқеи худ дар ҷадвали мусобиқа ҳоло бозиҳо дорад. инҷо фурсати бисёр хуб аст. зарбаро мебинем, дарвозабон баргардон. кӯшиши дуюм бора ва дар ин ҳолат акнун зарбаи дуюм ҳам натиҷа намедиҳад. Муҳаммадалӣ Азизбоев ду фурсати бисёр хубро аз даст медиҳад. ҳолати якумро мебинем. зарбаи ӯро дарвозабон чӣ гуна бартараф кард ва дар ҳолати дуюм зарбаи задаи Азизбоев аз паҳлӯи дарвоза гузашт. Фирӯз Назаров дарвозабони ҷавон дар ҳайати дастаи Кӯкдош ҳунарнамоӣ мекунад ва тавре гуфтем зарбаро маҳз ӯ дар ҳолати қаблӣ баргардонд. Истарафшан назар ба дигар дастаҳо бозиҳои камтар дорад. аз ҷумла назар ба Паншер 18 бозӣ аллакай доир кардааст. 13 имтиёз дорад. Истарафшан бошад 16 бозӣ доир кардааст. онҳо 3 ғалаба, 4 мусовӣ ва 9 бохт доранд дар рақобатҳои охир. аммо агар таносиби голҳоро ба эътибор бигирем, Истарафшан назар ба Паншер беҳтар аст. онҳо таносиби голҳои зада ва сардодаашон тарҳи 10 гол аст, аз Паншер бошад тарҳи 18 гол. довар дар ин лаҳза тавре дида мешавад. ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. аммо дар саҳнаи такрорӣ дидан мумкин ки муқобили Ҳасанов қоидаи бозӣ вайрон шуда буд дар ҳамон лаҳза. аз зонуи худ каме осеб гирифтааст Ҳасанов. хуб, боз як дастаи дигаре ки наздиктарин ҳарифи Истарафшан дар ҷадвали мусобиқа мебошад, ин дастаи Барқчӣ аст. ҳарчанд вақтои охир Барқчӣ бо ғалабаҳои худ, махсусан бо он пирӯзиҳои боиродавие ки дар дақиқаҳои охири рақобат ба даст меорад, бисёриҳоро дар ҳайрат ҳам гузошт ва бо ин роҳ аз қисми поёни ҷадвали мусобиқа ба зинаи нуҳум баромад. вале ҳоло чандон аз Истарафшан дар фосилаи дур қарор надорад. тафовут тавре гуфтем ҳамагӣ 2 имтиёзро ташкил медиҳад ки бениҳоят тафовути андаке ҳам ҳаст. аз ҷумла Барқчӣ дар баробари худи Истарафшан соҳиби пирӯзӣ шуд. бозиҳои охири Истарафшан хуб ҳастанд дӯстони гиромӣ, махсусан бозии муқобилаи Исхата. бениҳоят ҳунарнамои хуби ин дастаро мо шумо дидем, аммо
1-0 онҷо ҳам шикаст хӯрданд шогирдони Тоҳир Муминов. خیلی خوب، حسنов ба канори рост пас медиҳад. идомаи ҳуҷумро мебинем. туп аз даст рафт. ҷаҳонгир Аламов дар ҳолати қаблӣ тупро аз даст дод. охирин бозии дастаи Сарафшан дар Лигаи Олӣ муқобили Эсхата буд рӯзи 5 октябр дар ҳамин майдон 0-1 Сарафшан дучори бохт шуд. Ҳасанов гузариши ӯ тӯбро мегузорад ба ҳамдасташ. Йованович ирсоли тӯб аз ӯ ва Мелиев ба тӯб намерасад. хело ҳуҷумҳои хубу хатарнокеро футболбозони дастаи Сарафшан роҳандозӣ мекунанд дар ҳамин лаҳзаҳо, аммо то кунун аз гол дарака нест. инҷо фурсати беҳтарин, офсайд. хуб тавре мебинем ирсоли бениҳоят хуби тӯб ба самти Азамат Исроилов анҷом дода шуд. ба довари канорӣ зуд ҳолати офсайдро ба эътибор гирифт. талоши бозигарони Сарафшан натиҷа медиҳад. инҷо боз як партофти дигар, аммо акнун тӯб аз майдон берун баромада истодааст. охирин ғалабае ки Сарафшан дошт дар Лигаи Олӣ муқобили маҳз ҳарифи имрӯзааш Куктош буд рӯзи 25 майи соли 2024. дар сафар ин ғалабаро онҳо ба даст оварданд. баъдан мусовӣ бо Хуҷанд рӯзи 1 июни соли 2024 ва ҳамчунин мусовӣ дар рӯзи 18 августи соли 2024 дар бозӣ бо Паншерро қайд карданамон мумкин. дар 10 бозии охир умуман агар бигирем 2 ғалаба 2 мусовӣ ва 6 бохт аст дар бозиҳое ки Сарафшан дар Лигаи Олӣ доир кард. Куктош бошад дар 10 бозии охир танҳо 1 мусовӣ дорад ва боқимонда ҳама бозиҳоро бохтааст. имрӯз дӯстони гиромӣ бояд қайд кунем ки бори аввал дар мавсими ҷорӣ пас аз он ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Сарафшан нурафканҳо насб шуданд, бозии шомгоҳон баргузор мегардад бо истифодаи нурафканҳое ки гуфтем дар ин варзишгоҳ насб шудааст. барои қабул кардани чунин бозии муҳим, албатта аз он ҷиҳате ки бори аввал дар чунин шароит акнун бозиҳои худро Сарафшан доир мекунад. варзишгоҳ хеле хуб омода карда шуд. ин нуктаро бояд бигӯем ки аслан ин ҳама тадбирҳои ободоние ки дар варзишгоҳи мазкур андешта шуд ба хотири истиқболи арзандаи финали ҷоми Тоҷикистон 2024 буд ки чанд рӯз пештар аз ин дар ҳамин майдон мо шумо тантанаи футболи ҳақиқиро дидем. беш аз 13 000 мухлис ташриф оварданд ва дар финали ҷоми Тоҷикистон Регар Тадаж муқобили Хуҷанд тавонист 2-1 ғалабаро ба даст доданд. вазъияти стандарти асоло мебинем ки бозигарони Сарафшан чӣ гуна аз он истифода мебаранд. партофти тӯб ва бубинед ки инҷо бо расиш ба Ҷаҳонгир Аламов тӯб аз майдон берун мебарояд. дифогари Куктош ҳамон ҳолатро
бартараф кард. як бор дигар мебинем. аз зарбаи кунҷи ирсоли туп ва бисёр имконияти хуб барои Мелиев. ҳамлагари марказии дастаи Истарафшан аллакай ду фурсати хуберо дар рафти бозии имрӯза дар ихтиёр дошт, аммо онҳо истифода нашуданд. аз акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад. чанд вақти охир бозиҳо дар доираи лигаи олии футболи кишвар агар ҳамон тартиби баргузории рақобатҳоро бубинем, 6 бозие ки дар як давр бояд баргузор шавад, пайваста ин чиз дида намешавад. хело бозиҳо ба таъхир меуфтанд. умуман рақобатҳо як қисмашон ки ба таъхир уфтоданд, акнун ба ин тартиб метавонем бигӯем мумкин аст то охири моҳи ноябр рақобатҳо дар лигаи олии футболи кишвар идома ёбад. инам дар ҳолест ки қаблан тибқи тақвим то 10 ноябри соли 2024 рақобатҳои мавсими имсолаи лигаи олӣ мебоист ҷамъбаст шавад. аз ҷумла бозиҳои даври 18 се бозӣ, ҳамчунин се бозии даври 19 ба таъхир уфтоданд. як бозии даври 17 низ ҳамчунин. аз бозиҳои даври 19 дидори дастаҳои вахш ва эсхата ғолибро муайян накард. 2-2 мусовӣ карданд. клуби марказии варзиши артиш бо ҳосилот 1-1 бозӣ карданд. яъне ду бозии ба нақша гирифташудаи ин давр бо натиҷаҳои мусовӣ ҷамъбаст шуданд. як мусиқии бисёр форам ва дилнавозеро чанд лаҳза пештар аз ин мухлисони дастаи Истарафшан иҷро карданд. аз нав боз ҳам бо навозишҳои бисёр хуб, бо хондани сурудҳои бисёр марғубу дилнишин мехоҳанд бозигарони Истарафшанро рӯҳбаланд кунанд. мухлисони ашадии ин тим дар ин ҷиҳат албатта маҳорати хуб ҳам доранд. мухлисони дастаи мазкур боз ба ихтиёри бозигарони дастаи Куктош баргашт. буризаи бисёр ҳам ҷиддӣ. инҷо акнун дар маркази майдон туп ба ихтиёри бозигарони мизбон мегузарад, вале партофти туп ба канори рост, ба он каноре ки Ҳасанов бозӣ мекунад, бехато иҷро нашуд. боз ҳам тупро бозигарони Истарафшан гирифтанд, аммо ҳамагӣ барои чанд лаҳза. Азизбоев аут ва фоидаи дастаи Истарафшан аст. ҳафтаи оянда бозиҳои даври 20 сурат мегиранд ва аз эҳтимол дур нест ки давоми чанд вақти охир бори аввал ҳамаи бозиҳои ба нақша гирифташуда дар доираи як давр баргузор шавад. аз ҷумла Истиқлол бо Панҷшер рӯзи 25 октябр бозӣ мекунанд, 26 октябр Куктош бо Вахш, Регартадас бо Артиш. довар ишора мекунад ки аз назди дарвоза бояд туп ба бозӣ дароварда шавад.
хуб ҳамчунин моро набарди бисёр ҳам ҷолибе бо иштироки дастаҳои хуҷанду Истарафшан интизор аст. рӯзи 26 октябр шаҳроварди вилояти Суғд доимо рақобатҳо бо иштироки ин ду даста ҷолибу диданӣ сурат мегирад. аз эҳтимол дур нест ки бохт дар финали ҷоми Тоҷикистон 2024 андаке ба рӯҳияи бозигарони дастаи хуҷанд ҳам таъсир расонад. таъсир албатта ҳар гуна шудамаш мумкин. дӯстони гиромӣ, аз сӯи дигар Истарафшан дар сафар дар маркази маъмурии вилояти Суғд бозии худро бо хуҷанд доир мекунад ва кӯшиш мекунад ки имтиёзҳои навбатии заруртарини худро ба даст орад. ҳамчунин дерби минтақаи кӯлоби вилояти хатлон ҳам мову шуморо интизор аст. ҳосилоти Фархор Равшани кӯлобро қабул мекунад ва Эсхат Абубарқчӣ бояд бозӣ кунад. аз 25 то 27 июн то 27 октябр албатта бозиҳо сурат мегиранд. қоидаи бозӣ вайрон шуд ва тавре мебинед Йованович дар ин ҳолат зидди Муҳаммад Тангара қоидаи бозиро вайрон кард. Тоир Муъминов дар оғози мавсими ҷорӣ баъси сармураббӣ дар вахш кор ва фаъолиятро шурӯъ кард, аммо тавре баъдан дидем ӯ ба истеъфо рафт ва давоми чанд вақти охир акнун ҳидояти дастаи Истарафшанро бар дӯш гирифт. дар як вазъи бисёр ҳам мушкил розӣ шуд барои роҳбарӣ кардан ба ин даста, вале ҳама хеле хуб огоҳанд аз сатҳи мураббигию аз қобилияту малакаҳои баланди мураббигие ки Тоирҷон Муъминов дорад ва тавре маълум аст бисёриҳо мутмаинам ҳастанд ки аз чунин вазъи ба вуҷуд омада ки таҳти роҳбарии Нумон Ҳасанов мутахассиси узбек Истарафшан дар оғози мавсим фаъолият мекарду натиҷаи хуб набуданд, ин дастаи овозадори футболи кишварро Тоҳир Муъминов аз ин вазъ берун карда метавонад. хуб, натиҷаи пасти Кӯктош бениҳоят гӯем заиф бозӣ кардани ин тим ба чанд омил вобастагӣ дорад. ҳоҷат ба шарҳу тавзеҳи зиёдатӣ нест. фикр мекунам мухлисони гиромии худашон хеле хуб медонанд. ва ин даста бояд фаромӯш накунем мавсими гузашта дар зинаи чорум дар лигаи олӣ рақобатҳоро ҷамъбаст кард. таҳти роҳбарии Аҳлиддин Турдиев бисёр хуб ҳунарнамоӣ карданд. Азизбоев дар ин лаҳза мехоҳад аз як дифоъгар гузарад ва баъдан партофти тӯбро анҷом диҳад, аммо ҳамон дифоъгар аллакай садди роҳи Муҳаммадалӣ Азизбоев шуд. ирсоли тӯб инҷо анҷом дода мешавад. боз як партофти дигар. дифоъгарони Истарафшан оромона ин ҳолатро бартараф карда истоданд. то ҳамин лаҳза вазъиятҳои хатарноке бо иштироки бозигарони дастаи Кӯктош ба вуҷуд наомад. аз эҳтимол дур нест ки ин чиз дар давоми дақиқаҳои баъдӣ низ хело кам ба вуҷуд ояд аслан. ва мо натиҷаи охири дастаи Истарафшанро агар варақ гардон кунем, пас мебинем ки чӣ гуна дар бозиҳо бо ҳарифони худ пайваста бо ҳисобҳои калон шикаст мехӯранд. ҳатто бо ҳарифоне ки ҳамвазни худи онҳо тоҷое албатта эътироф мешаванд. пайваста ин тим мағлуб шуда истодааст вақти охир. фурсати бисёр хуб, аммо ин имконият аз даст рафт. акнун зарбаи задаи Йованович ва каме баландтар.
نیکولا یوانویچ فرصتی خوبی رو دریافت کرد، ضربه زد ولی توپ خطا رفت. از جمله دو بازی اخیری دسته کوکتوش رو اگر ورقگردان کنیم پس میبینیم که چگونه آنها با حساب‌های یکیله 5-0 از روشن و کلوب مرکزی ورزش ارتش شکست خوردند. همچنین از پنجشیر 4-2، از برقچی 1-0، از استقلال 2-0، از دگرتده 3-0 شکست خوردند. در 6 بازی اخیر همین گونه باخت ها است و یک مساویه که قبلا دیده شد روز 29 ایون سال 2024 بود با حاصلات فرخار 0-0 بازی کردند آنها. هجوم دوام یابد با اشتراک بازیگران دسته کوکتوش. محمد تنگارا پس میدهد به حسن بوی قهاروف. لگانری ازبک با توپ است همین لحظه ها. روگر اریتی پاسیو با کنار چپ. هجوم دوام دارد و در این حالت اکنون ضربه‌ای که اجرا شد برطرف شد. حسنов نه اونقدر پرتافتی خوب بود از سوی او. ادامه حمله بازیگران دسته کوکتوش رو میبینیم و اینجا اونها ضربه کنجی کار میکنند. از این کنار میدان این نخستین ضربه کنجی است برای بازیگران کوکتوش. ارسال توپ رو میبینیم. نه اونقدر پرتافتی خوب است ولی امکانی ضربه زنی پیدا شده ایستاده است و ببینید که چطور توپ از بین همه فوتبال بازان میگذرد. باز بعضی از بازیگران کوکتوش کوشش کردن صد گذارن با فوتبال بازان است طرفشان تا مانع کاری آنها شوند. خوب یک بار دیگر این حالت رو میبینیم و ضربه زده محمد تنگارا. талерҷон баротов ба канор инҷо пас медиҳад. акнун дифогари марказӣ дастаи истарафшан тӯпро ба хати ҳуҷум равон карда истодааст ва инҷо ҳам ба бозигарони истарафшан муяссар намешавад ки вазъияти хатарноке ба вуҷуд доранд. он фаъолие ки дар 20 дақиқаи аввал доштанд тадриҷан дар давоми дақиқаҳои баъдӣ яъне махсусан 7 дақиқаи охир дида намешавад аз сӯи бозигарони мизбон.
البته اونها هم نمیتونن دوام 45 دقیقه به ایست به تنفس هجوم کنند. ولی طور بالاتر گفتیم امکانیت های خوبی گلزنی از دست رفت برای ایسترافشان. حالا ممکن بعداً باز هم فرصت ها رو برای خود به وجود آورند. کوکتوش باز هم هجوم میکند. ارسال نوبتی توپ قاعده بازی ویران نشده است اینجا و توپ باز به اختیار بازیگران کوکتوش گذشت. برای بسیار خوب رو میبینیم. فرصت هم بود برای به هجوم پیوست شدن، اما ناراضگی بیان میکند به همدسته خود محمد علی عزیزبویف. نه معذرت، این ملیف بود. ملیف ناراضگی بیان کرده ایستاده است از همدسته‌اش، ولی به فکرم همدسته‌اش کاری درست کرد. در همون لحظه به منطقه‌ای که خالی بود توپ رو روان کرد به امید اینه که همدسته‌اش صورت خود رو بلند میکند و به توپ رسیده میتواند. خوب حالتی که قبلا دیده شد در مرز جریمه‌گاه همون رو برای ما و شما تکرارا نشان میدهند. اندکی البته برخورد بود ولی برای تعیین پنالتی چنین حالت‌ها کفایت کننده نیست. خب اگر به بازی‌های بعدی ایسترافشان توجه کنیم، اونها طبق تقویم با سه حریف بسیار مشکلی برای خود روبرو خواهند شد. نه، گل اولین فوتبالبازی دسته ایسترافشان به قید گرفته می‌شود و حسابی بازی شده شد. دقیقه 30 رقابت باعث شادی و نشاط مخلصان ایسترافشان می‌شود و گل به نام مومینجان ملیف نوشته شد. خیلی هجوم خوبه بود توسط کنار چپ. و اینک مخلصان اشدی دسته ایسترافشان با سر دادن هر گونه رنگ ها، هر گونه به اصطلاح آن موادهای کیمیایی که در این گونه موردها مخلصان البته با آتش افروزی آن از گل زده دسته خود استقبال میگیرند، شادی و نشاط خود را دوام داده ایستادند. حرکت های زیاده بود اینجا از سوی بازیگری رقم 7 دسته کوکتوش حسنبوی قهاروف و در نهایت کار او ضربه هم زد، اما طور دیدیم ضربهش خطا می رود. دوباره مرکز باشد که همین حالت رو خیلی خوب مشاهده میکرد. اشاره دارد که تو براسیش با بازیگری ایسترافشان از میدان بیرون شده است. از این رو ضربه کنجی به فایده دسته مهمان است. هرچند پرتافت توپ زود برطرف شد از سوی بازیگران ایسترافشان، اما بعدا ببینید موج دوم هجوم خود رو بازیگران کوکتوش راه اندازی میکنند. ضربه از مسافه دور زده روگر اریتی کمی نوانیق بود. طوری گفتم ایسترافشان رو در بازی دورهای آینده رقابت‌های مشکل هم انتظار است گویم خطا نخواهد بود، زیرا حریفان هم هدف‌ها و انگیزه‌های معین خود را دارند. اینها دسته‌های خوجند، حاصلات و ریگرتداز میباشند.
аз сӯи дигар боз дастаи Сарафшан ду рақобати дигари ба таъхир гузошта ҳам дорад. корти зард ба футболбози дастаи Куктош барои қоида вайронкуне ки инҷо дида шуд. тавре мебинед ба Рогер Аритей корти зард нишон дод дар ҳолати қаблӣ. довар қарори худро зуд ва саривақтӣ баровард Қурбон Мурод Шарипов. барои иҷрои зарбаи ҷаримавӣ ҳоло ду нафар тайёрӣ мебинанд. Ҷаҳонгир Аҳмадов рақами 6 ва ҳамчунин дар паҳлӯи ӯ бозигари дигар ҳам ҳаст. ва мебинем ки аз ин вазъияти стандартӣ мизбонон чӣ гуна истифода бурдани ҳастанд. зарбаи рост сӯи дарвоза барои дарвозабон ҳеҷ мушкилӣ пеш намеорад ин зарба ва Фирӯз Назаров ин зарбаро баргардон. аз болои девори дифоӣ тӯбро гузаронда тавонист. Ҷаҳонгир Аҳмадов ва он тавра мебинем баъдан бартараф шуд. Мелиев худро фикр кард, дар ин ҳолат узр мепурсад, акнун хатоашро дарк кард. ҳамлагар Муминҷон метавонист дар лаҳзае ки тӯбро қабул кард зуд ба ҳамдастаи дигараш онро пас диҳад ва ӯ ки дар имконияти ӯ ки метавонист албатта имконияти беҳтарро пайдо кунад, мумкин буд аз ҳуҷуми қаблӣ ба таври самаранок истифода барад. офсайд буд барои Ҳасанов. аз ин рӯ талошҳои ӯ инҷо барҳадар мераванд. вақте як даста аз ҳад заиф аст дар баробари ҳарифи худ, албатта шиддатнокии баландеро аз чунин бозӣ интизор шудан мумкин нест. бозигарони Куктош гоҳ ногоҳ талош мекунанд барои соҳиб шудани тӯб ва роҳандозӣ кардани ҳамлаҳо, аммо дар маҷмӯъ бигирем тафовут эҳсос мешавад дар бозии миёни ин ду даста. яъне чӣ гуна Истарафшан бозӣ карда истодааст чӣ тавр Куктош ҳунарнамоӣ дорад дар майдон. ирсоли навбатии тӯб хело хуб. Ҳоҷибой Зиёев паси ӯ ба канори чап, ҳуҷум давом меёбад. Ҳасанов боз як ирсоли дигар, аммо ин ҳолатро акнун капитани дастаи Куктош бартараф кард. ба Азизбоев имконият намедиҳанд дифоъгарони Куктош. Муҳаммад Али хело фаъол буд, аммо аз назди ӯ тӯбро зада дифоъгари Куктош аз майдон берун кард. зарбаи кунҷӣ
ирсоли тӯб аз зарбаи кунҷӣ ва зарбае ки бо сар баъдан дида шуд тавре мебинед натиҷа надод. акнун бозигарони Куктош бояд аз назди дарвозаи худ тӯбро ба бозӣ даронанд. бори дигар гуфта мегузарам ки бинандагони арҷманд бори аввал дастаи Сарафшан дар мавсими имсола рақобати худро шомгоҳон бо истифода аз нурафканҳо доир мекунад. вартишгоҳи ин тим ҳам аз таъмири куллӣ тақрибан ба пуррагӣ бароварда шудааст. баъзе аз корҳои таъмирие ки то ба финал анҷом дода натавонистанд масъулин боз онҳоро ҳам ин шабу рӯз давом дода истоданд то ин ки зудтар ба тамоми талаботҳое ки лигаи футболи Тоҷикистон дар назди дастаҳо гузоштааст мутобиқ бошад. вартишгоҳи Сарафшан арена ё вартишгоҳи марказии шаҳри Сарафшан. тавре гуфтем малакаи низоми рӯшноидиҳӣ ҳам дар ин варзишгоҳ фаъол шуд. ин дафъа партофти тӯб на он қадар хуб буд ва имконияти беҳтарин пайдо мешавад, аммо довар боз ҳам офсайдро ба қайд мегирад. муминҷон мелиев ба даста доштаки довар зарба зад, он ба гол табдил ёфт. як бори дигар агар имкон бошад ҳамин ҳолатро барои мо пешниҳод кунанд бисёр ҷолиб аст. зеро чунин ба назар расид ки ҳуҷумкунандаи марказии Сарафшан дар ҳолати офсайд аст, вале ҳамдастаи ӯ на. муҳаммадалӣ азизбоев фикрам инҷо аз сӯи довари марказ ба таври шифоҳӣ огоҳонида шуд. паси навбатӣ ба канори чап, боз ҳам бозигарони Сарафшан як ҳуҷуми дигарро роҳандозӣ мекунанд. ирсоли тӯбро мебинем. мелиев никола Йованович, паси ӯ ба канори рост, идомаи ҳуҷум ва ирсоле ки инҷо бубинед ба чӣ оварда мерасонад. қоидаи бозиро футболбози дастаи Сарафшан дар ин ҳолат вайрон кард. ду бозигар ба ҳам бархӯрданд. ҳоҷибойзиёев аз дастаи Сарафшан ва фирӯз Назаров дарвозабони дастаи Куктош. фирӯз ба тӯб расид ва баъдан бозигари ҳариф ба ӯ бархӯрд. хуб ана ҳамин ҳолат медонед дӯстони гиромӣ, эҳтимоли он ки офсайд вуҷуд надошт хело зиёд аст дар ин лаҳза ва беҳуда бозигари дастаи Сарафшан ҳам эътироз баён намекунад. дар лаҳзаи қаблӣ ба ишораи Азамат Исроилов офсайд вуҷуд надошт, чунки ҳамдастаи ӯ албатта дар ҳолати офсайд буд, аммо тӯб бевосита ба самти ӯ не, балки ба самти Азамат Исроилов равона шуд. яъне офсайд барои ҳамлагар Муминҷон Мелиев буд. азизбоев на он қадар партофти хуберо анҷом дод.
бори дигар такрорам шавад. Гуфта мегузарам ки имкониятҳо барои задани гол зиёд буд барои Тарафшан ва шояд онҳо ҳадақал метавонистанд дар нимаи якуми бозӣ ду гол ба дарвозаи ҳариф орид кунанд аз фурсатҳои доштаашон агар баҳодие. албатта на ҳамаи ҳуҷумҳо дар футбол ба гол табдил меёбанд. ҳатто ҳолатҳое мешавад ки аз фурсате ки 100% имкони голзанӣ ҳаст бозигарон истифода намебаранд. вале дар умум агар бигирем нимаи якум бо бартарии калони дастаи Тарафшан ки сипарӣ шуда истодааст. натиҷа чандон арзанда ба бозии онҳо нест, яъне метавонистанд тавре болотар қайд кардем беш аз як гол ҳам зананд. хуб хоҳем дид мумкин дар қисми дуюм боз фурсатҳоро онҳо беҳтар истифода мебаранд, аммо аз сӯи дигар фаромӯш намекунем ки дастаи Куктош чизе барои аз даст додан надорад. дар ҳайати ин тим легионерҳо ҳастанд, футболбозони маҳаллӣ низ ҷалб шуданд ва шояд онҳо кӯшиш мекунанд дар нимаи дуюм як гӯем бозии хубу натиҷаеро барои худ ба даст оранд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар ин ҳолат. ҳамагӣ як дақиқа вақт илова шуд ба қисми якуми бозӣ. он қадар вақти зиёд ҳам талаф наёфта буд. аз ин ду чунин қарори доварон дурустам ҳаст. дарвозабон як аз ҷои худ пеш баромаду бадан истод. дар ҳамин гуна мавридҳо албатта вақте ҷуръат дар худ пайдо намекунанду то ба охир барои тӯб гӯрза намебаранд, метавонад ин барои онҳо мушкилӣ эҷод кунад. фурсати навбатӣ, ҳисоб 2-0 ва аз имконияти навбатии худ бозигарони Тарафшан ба таври олӣ истифода мебаранд. ана акнун бори дигар мову шумо шодию нишоти мухлисони дастаи Тарафшан, он хурсандие ки онҳоро фаро гирифтааст ин лаҳзаҳо мебинем. ҳоҷибой зиёев ба задани гол муваффақ шуд, аммо саҳми бозигари рақами 3 Азамат Исроилов ҳам дар ин ҳуҷум бениҳоят бузург буд. ӯ ва ҳамчунин дарвозабон Далерҷон Баротов, зеро маҳз зарбае ки аз масофаи дур иҷро шуд, тӯб то ба назди Азамат Исроилов омад. дифогари канорӣ ки ба ҳуҷум пайваста мегузарад дар ин маврид пас дод ва ҳам дастааш ҳоҷибой зиёев аз ин ҳолат тавонист тӯбро ба дарвоза равон кунад. дарвозабони Куктош Фирӯзназаров чандон фаъол набуд. агар каме шояд бодиққаттар мешуду талош мекард, мумкин буд ҳадақал барои баргардидани зарба талоши ҷиддӣ ҳам намояд, аммо ин тавр нашуд. нимаи якум бо ҳамин ҷанбаст мешавад. ҳисоб 2-0 ва дӯстони гиромӣ баъд аз танаффус мо бармегардем. бо мо бошед.
дигаре мегирад. ҳамин марказ ҳозир боз ҷои таваққуф намеёбам. эҳа, ҷои холӣ ку? Ин хел ҳам мешудааст да? олӣ, бисёр моҳирона ва зебо. хуб, вақте дуруст ва равшан аломатгузорӣ шуда бошад, таваққуф душвор нест. 10 дақиқа аввал ройгон будааст, баъд не. тавассути замима пардохт кардан мумкин будааст. осон ва фаҳмо. пардохт тавассути смс, скани QR рамз ё дар бахши дахлдори ҳамёнҳои мобилии се бонк имконпазир аст. ҳамёнҳои дигар ба зудӣ пайваст хоҳанд шуд. таваққуфгоҳҳои нав дар душанбе. барои муошират ва муносибат вақт сарф кунед, на ба ҷустуҷӯи таваққуфгоҳ. Хватай, Гризли, пока не сгрызли!
10 Илҳомҷон Баротов ба майдон баромаданд. Яъне маълум мешавад ки ду тағйирот аст. аз ҷумла аз майдон гирифта шуд рақами нӯҳ аз миёни бозигарони дастаи Истарафшан, яъне майдонро тарк кард Муҳаммадалӣ Азизбоев ва ба ҷои ӯ Илҳомҷон Баротов рақами 10 капитани даста вориди майдон шуд ва нафари дигар тавре гуфтем Хуршед Абдуллоев рақами 77 ба майдон баромад. Акнун ӯ бозиро дар майдон ба ҷои бозигари рақами 8 Ҳоҷибой Зиёев давом медиҳад. яъне ба ин тартиб ду нафар иваз шудааст. дар хати дарвоза Далерҷон Баротов аст, дифогарон Амири Фарҳод, Алишер Холмуродов, Далер Шомуродов, Азамат Исроилов ҳастанд. нимуҳофизатгарон Николай Йованович, Ҷаҳонгир Аҳмадов, Ҷамшед Ҳасанов ва Шарифҷони Мансур, ҳамлагарон Шарифҷони Мансур, ҳамлагарон Муҳаммад Тангара ва Ҳасанбой Қаҳоров мебошанд. Сармураббии даста Ҳикмат Шарипов. хатои бисёр дағал қариб буд инҷо дида шавад аз сӯи дифогари марказии дастаи Истарафшан Далер Шомуродов, вале ба ҳар ҳол баъдан иштибоҳи худро ӯ тавонист бартараф намояд, аммо чунин бозӣ кардан хело ва хело оқибатҳои нохуш дорад. дар хати дифои марказии дастаи Истарафшан ду дифогари бисёр ҳам бо таҷриба ки қаблан солиёни зиёд дар сафи бошгоҳои дигари лигаи олӣ ҳунарнамоӣ кардаанд ин шабу рӯз бозӣ доранд, аз ҷумла Далер Шомуродов ва Алишер Холмуродов. дар нимаи якум мо шоҳиди ду гол шудем ва тавре болотар қайд кардем. дӯстони гиромӣ, инҷо бояд ҳуҷуми навбатиро бубинем. баъдан дар бораи нафароне ки дар қисми якум гол заданд боз ҳам муфассал гуфта мегузарем. Муминҷон Мелиев дар дақиқаи 31-уми бозӣ тавре маълум мешавад голи аввалро задааст ва Ҳоҷибой Зиёев дар дақиқаи 1-уми иловагардидаи қисми якум ба задани гол муваффақ шуд. Амири Фарҳод паси ӯ Илҳом Баротов боз тӯбро ба наздикии ҷаримагор равон кард, аммо ин ҳолат бартараф шуд. бисёр паси хуб ба Ҷамшед Ҳасанов, аммо пеширои ӯро капитани дастаи Кӯктош Ҷаҳонгир Аламов гирифт дар ҳолати қаблӣ. дар марҳилаи якуми чемпионат вақте ин ду даста бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд, дастаи Истарафшан тавонист пирӯз шавад. ҳисоб 1-0 ба фоидаи онҳо буд. голи ягонаро Ҷасур Ҳасанов дар дақиқаи 75 ба ҳадаф расонд. пеш аз ин дастаҳои мазкур дар мавсими 2021 бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд. дар се бозии ҳамон мавсим ду дафъа Кӯктош Истарафшанро шикаст доду, як бозии дигар мусовӣ хотима ёфт ва дар поёни мавсим Кӯктош ба ҳар ҳол дар қатори дастаҳои заифтарин мавқеъ гирифт. ҳамроҳи дастаи Душанбе аз идомаи бозиҳо дар лигаи олӣ маҳрум шуда буд.
аммо тавре гуфтем дар бозиҳо бо Истарафшан натиҷаҳои хуберо ин тим дар ҳамон мавсим соҳиб шуд. Аслан Истарафшан метавонист дар охири ҳамон мавсим соҳиби рохат ба лигаи ба ҷоми конференсияи футболи Осиё шавад. хеле наздик буд барои гирифтани ҷои сеюм дар чемпионат, аммо онҳо чорум шуданд ва клуби марказии варзиши артиш аз онҳо пеш гузашт. хуб дар маҷмӯъ аз соли 2019 ин тараф дар лигаи олӣ бо ҳам дастаҳои мазкур рӯбарӯ мешаванд. нӯҳ бозӣ то имрӯз миёни онҳо сурат гирифтааст. имрӯз рақобати даҳум дар лигаи олӣ аст байни онҳо. дар ин байн Истарафшан 2 пирӯзӣ дорад, Куктош бошад 4 ғалаба муқобили Истарафшан. 3 бозии дигар мусови байни онҳо хотим яфтааст. аз ҷумла аввалин бозияшон дар лигаи олӣ рӯзи 18 майи соли 2019. сабаби кам будани бозиҳо байни ин ду даста пеш аз ҳама ба он рабт дорад ки дӯстони гиромӣ ҳолатҳое буданд ки баъзан вақт Истарафшан аз лигаи олӣ берун шуда буд, дар лигаи якум буд ва баръакс боз ҳолатҳое буданд ки Куктош ба лигаи якум ҳафтида буду Истарафшан дар лигаи олӣ бозӣ мекард. нофаҳмӣ байни бозигарони ҳар ду даста ҳамаро аз назди худ дур мекунад Қурбонмурод Шарипов, довари марказ. ва Илҳом Баротов дар ин ҳолат дар вокуниш ба ҳариф. бубинед ҳолати ба вуҷуд омадаро. корти зард ба капитани дастаи Истарафшан. ба фикрам ба ҳар ду бозигар корти зард довар нишон дод, аммо мо танҳо ҳолате ки корти зард ба Илҳом Баротов нишон дода шуд онро дидем. ҳуҷумҳои хатарнок дар маҷмӯъ тавре дар рафти гузориш дар қисми якумам ишора кардам бо иштироки бозигарони Куктош дида нашуд. як-ду зарбаҳо буданд аз масофаи дур, аммо онҳо аксари вақт хато мерафтанд. вале фурсатҳои голзанӣ барои Истарафшан зиёдтар буд. ба хотири оне ки иҷозат надиҳад тӯб аз марзи майдон берун шавад, тӯбро ба аут зад дар ҳолати қабли футболбози Куктош. шояд фикр кард ки дар ин канор ҳамдастаҳояш ҳастанд, аммо тавре мо мебинем ин тавр нест ва бозигарони Истарафшан ҳоло оромона тӯбро нигоҳ медоранд. Истарафшан ҳам мисли дигар дастаҳое ки дар бозии охир муқобили Куктош бо ҳисобҳои калон пирӯзӣ ба даст оварданд, аз ҷумла дастаи Артиш, дастаи равшан метавонад ҳамин гуна ғалабаи бузургеро соҳиб шавад. фурсат барои Илҳом Баротов инҷо аз даст меравад. ҳуҷум давом дорад, як зарбаи дигар ва дарвозабон Фирӯз Назаров инак ин ҳолатро бартараф карда истодааст. биёд як бори дигар бубинем ҳолатро.
بعد از برطرف کردن فرصت قبلی باز یک فوتبالبازی از طرفشان امکانیت پیدا کرد. این دفعه حسنов با ضربه زده جمشید حسنов از سوی داور عموما از سوی دروازه‌بان البته برطرف کرده شد و حالت بعدی بحثناک اینجا اکنون معلوم می شود که علیشیر خولمرودов دفاعگری مرکزی دسته استرافشان کمی بیرون از قاعده رفتار کرد و قاعده بازی رو ویران هم نمود. از وضعیت استانداردی ضربه رو ما و شما میبینیم. تو با از پهلوی دروازه گذشت. خیلی خوب با قفا برگشته کمک میکند احمدов و با کمکی او اکنون هجوم نوبتی بازیگران کوکتاش برطرف شد. دوستان گرامی طور میدونید در موسم کنونی بعد از زیاد کرده شدن شماره دسته های اشتراک کننده لیگ اولی اینجا امیری فرهاد قاعده بازی رو ویران کرد. خوب بعد از زیاد کرده شدن شماره دسته ها در لیگ اولی بازی ها اکنون در دو مرحله جنبست می شوند. هر یک دسته در مجموع 22 بازیگی دایر میکند. در موسم قبلی بعد از انجام مرحله دوم در مرحله سوم دسته ها با دو گروه تقسیم شده باز مبارزه را دوام میبردند. از این فرمت اکنون دست کشیده شد زیرا اون خیلی نافهمی ها و گویم ببندوباری رو هم در آخر موسم به وجود می آورد که از یک طرف برای دسته ها اگر مشکلی ها پیش آورد از سوی دیگر برای مخلصان هم چندان مقبول نبود و فهمان نبود سیستمی قبلا راه اندازی شده. یک فوتبالبازی دسته کوکتاش که حالا آسیب گرفته است و بازیگری استرافشان به خاطر احترام به حریف حالا توپ را از میدان بیرون میکند. کمک تیبی لازم نشد به بازیگری کوکتاش و از جای خود برخاست و به خاطر رعایت فرپلی بازیگران کوکتاش توپ را به حریف برمیگردانند. الهام баротов партофти و ба канори рост талошои навбатии бозигарони истарафшан ҳам натиҷа надод ва куктош ҳоло боз ҳам ба ҳуҷум мегузарад.
зарба аз масофаи дур, аммо ин зарба тавре шумо ҳам мебинед хело ва хело хато иҷро шуда истодааст. хуб, варзишгоҳи марказии шаҳри Сарафшан дар қатори варзишгоҳҳои марказии шаҳри Кулоб ё Кулоб арена, варзишгоҳи Талко аренаи шаҳри Турсунзода, варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе, варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор акнун дорои системаи рӯшноидиҳӣ мешавад. Ба наздикӣ дар варзишгоҳи шаҳри Хуҷанди Бостонӣ ҳам насби нурафканҳо сурат гирифт ва Хуҷанд ҳам аз ин ба баъд имкон пайдо мекунад то шомгоҳон бозиҳои худро доир кунад. партофти навбатии тӯбро мебинем, аммо фурсати бисёр хуб аз даст меравад. Муминҷон Мелиев имкониятро аз даст дод. аз эҳтимол дур нест ки иқдомҳои созандаи он дастаҳое ки аллакай варзишгоҳи худро хело ободу зебо карданд аз сӯи дастаҳои дигар ҳам идома меёбад ва тибқи хабарҳо боз дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бохтар, дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор насби нурафканҳо бояд сурат гирад ва баъдан ин дастаҳо метавонанд бозиҳои хонагии худро шомгоҳон дар фазои бисёр ҳам хубу ҷолибе бо иштироки мухлисони зиёд барпо намоянд. шояд ба эҳтимоли зиёд ин чиз акнун дар мавсими оянда сурат мегирад. бисёр ҳам хуб гузариши навбатии бозигарони Истарафшан ва партофти тӯбро ҳам дидем, аммо муҳофизатгар Алекс Гиамфи ҳолати ба вуҷуд омадаро бартараф кард. хуб, тағйирот. Род Арон рақами 2 аз майдон гирифта шуд дар ҳайати дастаи Куктош ва ба ҷои ӯ ба майдон рақами 40 Муҳаммад Юсуф Абдуқодиров ба майдон баромад. дактараш Абдуқодирович навишта шудааст дар суратҷаласа. Ба фикрам насаби ӯро фаромӯш карданд ки нависанд. ном ва номи падарашро аслан оварданд дар суратҷаласаи бозии имрӯза. каме дағал бозӣ кард легионери дастаи Куктош дар лаҳзаи қаблӣ ва узр мепурсад аз ҳариф. довар бошад ҳолатро диду дарҳол зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи Истарафшан таъин намуд. паси бисёр хуб. Хуршед Абдуллоев ба пеш меравад. идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем ва довар ишора мекунад ки инҷо чизе нест. ҳаракатҳояш бад набуд, аммо каме бодиққаттар будан лозим буд дар ҳамин гуна вазъиятҳо.
ва пеш аз он ки ба дриблинг дода шавад мумкин буд то ба ҳамдастааш пас диҳад. ҷаҳонгир аламов капитани дастаи Куктош дар лаҳзаи қаблӣ пешироҳи ӯро гирифт. умуман ҳуҷумҳое ки дастаи Куктош мехоҳад роҳандозӣ кунад ягон мазмун муҳтавои муайян надорад. футболбозони алоҳида бо такя ба ҳунари инфиродии худ кӯшиш мекунанд пештар оянд ва ягон вазъияти хатарноке ба вуҷуд оранд, аммо тавре мебинем ин чиз ба онҳо муяссар намешавад. илҳом баротов тӯбро аз даст дод, вале бозигарони Куктош ҳам дар навбати худ ҳуҷум ташкил карда наметавонанд. тавре гуфтем мушкилиҳои зиёд дорад бошгоҳи мазкур ва дар гумон аст ки дар идома ин даста вазъи худро дар ҷадвали мусобиқа беҳтар кунад. зеро ягон омил, ягон замина барои ин чиз дида намешавад. хуб дар пеш дастаро боз се рақобати дигари мушкил интизор аст. бо вахш, бо исхата ва бо хуҷанд. аслан агар бигирем дӯстони гиромӣ, дастаи Куктош ягона дастае ҳаст бо ҳамроҳии клуби марказии варзиши артиш ки дар ҳамин даврае ки чандин бозиҳо ба таъхир уфтоданд ягон бозии худро гӯем ба қафо нагузоштанд. тақвим чунин омад барои онҳо ки доимо бозиҳои худро дар ҳар давр дуэр карда истоданд, яъне бетанаффус бозиҳои ин тим ва клуби марказии варзиши артиш баргузор шуда истодааст. фурсати навбатӣ ҳаст ва инак аввалин вазъияти хатарноки ҷиддӣ ба фоидаи дастаи Куктош. зарбаи бисёр хуби ниммуҳофизатгар Рогер Аритей, аммо яке аз бозигарони истарафшан тавонист ҳамон ҳолатро бартараф намояд. ирсоли тӯбро мебинем. далер баротов ҳам на он қадар хуб ва бобоварӣ бозӣ кард дар лаҳзаи қаблӣ. инҷо боз як садгузории дигар, аммо ҳоло бозигарони дастаи Куктош боз ҳам талош мекунанд то ин ки фурсатҳо барояшон пайдо шаванд. шояд яке аз ҳадафҳои асосӣ барои ин тим задани голи гӯем шармшикан ҳам ҳаст. ба ин маъно ки дар бозии охир тавре гуфтем хеле зиёд бо ҳисобҳои бузург дастаи мазкур мағлуб мешавад. агар мо 5 бозии охирро бо иштироки Куктош ба эътибор бигирем, ҳамагӣ 2 гол задааст, он ҳам ба дарвозаи дастаи Панҷшер дар бозие ки 4-2 Куктош мағлуб шуд.
дар нимаи дуюм агар мо муқоиса кунем ҳуҷумҳои ташкил кардаи Сарафшанро бо он ҳуҷумҳое ки дар қисми якум дошт, пас мебинем андаке аз ин ҷиҳат Сарафшан ҳам дар қиёс бо бозие ки дар қисми якум дошт заифтар аст. фикр дорам ба ҳар ҳол иқтидори бузурги Сарафшан бояд дар ҳамин гуна бозиҳо хеле хуб дида шавад ва баробар то ҷои қувваи худро онҳо тақсим намоянд ки ҳам дар қисми якум ҳам дар қисми дуюм муқобили чунин даста бо нишон додани бозии беҳтарин, бо задани голҳои зиёд ғалабаи мукаммалеро ба даст доранд. Инҷо туп дар ихтиёри бозигарони Сарафшан боқӣ мемонад ва қоидаи бозӣ вайрон шуд ё на? На, довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст, ҳарчанд эҳтимоли вайрон шудани қоидаи бозӣ ба фикрам онҷо вуҷуд дошт. Қурбонмурод Шарипов довари марказ. қабре гуфтем ягон қоида вайронкуниро надид. ҳоло бозигари дастаи Сарафшан ки дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф ҳафтида буд, ба назарам аз ҷои худ бархостааст ва бозиро давом медиҳад. ҳоло фурсат нест то ин ки коргардон барои мо шумо саҳнаи такрории ҳамон ҳолатро пешниҳод кунад. Илҳом Баротов зарбои бениҳоят қавию маҳкам дорад ин футболбоз, аммо ин маротиб чунин ҳолатро мо шумо надидем ва тавре дида мешавад Ҷамшед Ҳасанов паси Илҳом Баротовро инҷо қабул кард. як бор дигар биёед бубинем. андаке ба ҳар ҳол будааст бархурди Эҳсон Чалаев ба Ҷамшед Ҳасанов, вале ин чизро довар барои таъини пеналти кифоякунанда ҳисоб накард. тағйиротҳои навбатӣ дар ҳайати дастаи Куктош. аз майдон гирифта мешавад бозигари рақами 14 Шарифҷони Мансур ва ба ҷои ӯ рақами 22 Абубакр Исмоилов мебарояд. ҳамчунин рақами 11 Раҷабалӣ Хоҷазода вориди майдон шуд ва ӯ ба ҷои бозигари рақами 33 Шоҳи Мардон Ҳасанов бозиро давом медиҳад. ирсоли навбатии туп бартараф шуд ҳуҷуми дастаи мизбон ва худи Куктош акнун талош мекунад барои роҳандозии ҳамла. мо тавре мебинем онҳо низ дар ин кор чандон муваффақ нестанд. хуб баъд аз чанд лаҳза тағйирот дар ҳайати дастаи Сарафшан ҳам бояд сурат гирад. Мирзо Маҳмудов бозигари рақами 4 барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истодааст. инҷо акнун дақиқан қоидаи бозӣ вайрон шуд. бар муқобили Ҷамшед Ҳасанов қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. як бор дигар биёед бубинем. ин чиз хеле хуб акнун дида мешавад. Илҳом Баротов хело поин фаромада бозӣ карда истодааст. ҳарчанд ӯ ба ҷои Муҳаммадалӣ Азизбоев дар хатти ҳамла бояд бошад, аммо шояд намон масъулияти лидерие ки дар даста дорад ӯро водор мекунад ки каме поинтар омада дар роҳандозии ҳамлаҳо ҳам саҳм гузорад. аз сӯи дигар чун синни солаш рафтааст, ӯ пайваста дар як мавқеъ агар биистад имкониятҳо барои ӯ пайдо шуданаш мушкил аст. инҷо Баротов зарба зад, аммо зарбаи ӯ бартараф шуд. ҳуҷум ба ҳар ҳол боз давом меёбад. Мирзо Маҳмудов ҳамон бозигаре ки навакак ба майдон баромад дар ҳол барои роҳандозии ҳамла саҳми худро гузошта истодааст. ирсоли навбатии туп Ҳасанов, Амири Фарҳод ва фурсате ки инҷо
истифода бурда нашуд. Шояд фикр кард ки офсайд аст Алишер Холмуродов, аз ин сабаб ба туп нарасид. ва аз ҷониби дигар Амири Фарҳод дар ин ҳолат худ бевосита мехост сӯи дарвозаи ҳариф зарба занад. дертар дар кард ҳолатро Алишер Холмуродов ва як ҳаракат ҳам дошт, аммо дер кард. босам аз ҷои худ бархез мегӯяд ба Ҷамшед Ҳасанов, довар дар ин лаҳзаҳо. талошҳои навбатии бозигарони Кӯктош дар қисми дуюм аз сӯи онҳо ҳуҷумҳои хатарнок тавре гуфтем зиёдтар дида шуд ва дар лаҳзаи қаблӣ бозам як маротибаи дигар Аритей Рогер зарба зад. боромона албатта бозиро давом дода истоданд футболбозони дастаи Истарафшан. хавфу хатари ҷиддӣ ҳам аз сӯи ҳариф ба вуҷуд оварда намешавад. аз сӯи дигар ҳисоби 2-0 онҳоро ҳам қонеъ карда метавонад, албатта ба пуррагӣ не, вале то ҷое. муҳим ин аст ки онҳо ба ҳариф иҷозат надиҳанд то ҳисобро коҳиш диҳад, зеро дар ин сурат боз мумкин ангезаи бозигарони Кӯктош зиёдтар мешавад. онҳо ба ҳуҷум мегузаранд ва вазъиятҳои хатарноки ҷиддии навбатиро ба вуҷуд меоранд. Алишер Холмуродов пас ба Далер Шомуродов. Мирзоҳид пас медиҳад ба Ҷамшед Ҳасанов ва боз офсайд будааст. мумкин аст дӯстони гиромӣ баъзе аз рақобатҳои ба таъхир гузошташудаи дастаи Истарафшан дар давоми ҳафтаҳои баъдӣ сурат гиранд.
از اون بازی مذکور میبایست اصلا روز یکشنبه برگزار شود، ولی مسبب اون که فینال جام تاجیکستان در همین میدان صورت گرفت رقابت دو روز به تاخیر افتاد. امروز بازی میکنند و بعدا طور ما اشاره کردیم در پیش دسته استرافشان رو رقابت بسیار هم مهم در سفر با خوجند روز 26 اکتبر انتظار است که نقشه ماس همون روز باید بازی صورت گیرد در ورزشگاه 20 سالگی استقلالیت کشورمان در شهر خوجند. و باز در مورد تقویم بازی های بعدی حتما برای شما اطلاع خواهیم داد. این دفعه اکنون ضربه جریمه‌ای با پورگی خطا اجرا می شود. در هفته 20 رقابت‌های لیگ اولی ما رو بازی بسیار خوب و دیدنی انتظار است. استقلال با پنچر، کوکتوش با وخش، رگاتا از با کلوب مرکزی ورزشی ارتش. اینجا ادامه هجوم بازیگران استرافشان، فرصت هست و ضربه باشد بلند و نوانیق اجرا شده ایستاده است. خب خورشید عبداللهیف بود اگر خطا نکنم در لحظه قبلی ضربه زد. و یک بار دیگر میتواند ببیند این حالت رو. بله مسئول خیلی بلند ضربه رو روان کرد. خوجند استرافشان حاصلات روشن از خط برقچی از زمره بازی های دیگری جالب دوری 20 هستند. خب اینجا چنین به نظر می رسد که بعضی از مخلصان دسته استرافشان شاید کمی نگرانی کرده ایستادند از نه اونقدر فعال بودن بازیگران این تیم در قسم دوم و این نگرانی خود را ممکن است با بلند کردن یا صدا کردن نام دسته حریف با بازیگران خود میرسانند. ضربه بسیار خطرناک است اینجا. دلیر براتوف این ضربه رو برگردان و بعدا علیشیر خالمرادوف رو از میدان بیرون میکنه. ضربه کنجی ارسال توپ رو میبینیم. خب هنگامی از موقع خود پیشتر برآمدن دلیر جون براتوف در دروازه‌بان دسته استرافشان نه اونقدر با باوری حرکت کرد. این چیز رو ما در یک حالت قسم یکم هم دیده بودیم و اشاره کردیم. دروازه‌بان در این گونه موردها باید حتما با جرأتانه از جای خود پیش برآید و با مشت زده در لحظه‌های ضروری البته توپ رو از جریمه‌گاه بیرون کند. تجربه خوب دارد دلیر جون براتوف. قبلا با دسته منتخب کشور هم زود جلب میشد، مثلا در مسابقه آخرین بین المللی که تیم ملی کشور اشتراک کرد. اونجا دلیر جون براتوف حتما باعث دروازه‌بانی دوم و سوم با تیم ملی جلب میگردید. البته دیلی تویر مومین فهم آرام نمیگیرد. او که تجربه خانی دارد میداند که این حساب حالا با پورگی شاید با این روشی که دسته او بازی کرده ایستاده است کفالت پیروزی نیست. اما از جانب دیگر باید فراموش نکنیم امروز حریفی دسته استرافشان نه اونقدر دسته قوی است. یعنی کوکتوش که دچار مشکلی های بزرگ میباشد از هر جهت. میرزاهید توپ رو نگاه داشت، پسی او با کناری راست. ارسال نوبتی توپ رو میبینیم. الهام براتوف و قاعده بازی رو ویران کرد.
ин лаҳзаҳо тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Куктош сурат мегирад. дӯстони гиромӣ, аз майдон бозигари рақами 84 Эҳсон Чалаев гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ рақами 10 Сипер Мулозим ба майдон мебарад. бозигаре ки аз кишвари Эрон аст. дар авзанаи гузариши тобистона бо сабабҳои барои мо шумо маълум як қатор футболбозони ҳайати дастаи Куктошро тарк карданд. аз ҷумла муҳсин Абдуғаффоров, ҳамчунин худоидод Абдуфаттоҳзода, муҳаммадзода Муҳаммад муҳофизатгари марказӣ, Куае Готсон дарвозабон ва боз чанд нафари дигар. аз рафти оғози мавсим аллакай аён буд ки Куктош ба натиҷаҳои зарурӣ ноил шуданаш бениҳоят мушкил аст. имрӯз ҳам агар ба бохт онҳо рӯбарӯ шаванд, дӯстони гиромӣ, пас метавон гуфт ки силсилаи бозиҳои бидуни имтиёзи ин тим ба 7 рақобат мерасад. охирин бор Куктош дар баробари ҳосилот рӯзи 29 июни соли 2024 имтиёз гирифта буд. он бози ҳам 0 бар 0 хотима ёфт. танҳо як ғалаба дар чемпионат дорад дар ин мавсим. он дар бозӣ бо Барқчӣ рӯзи 26 апрели соли 2024 ба даст омад. фурсати бисёр хуб, Мелиев аммо афтид. Никола Йованович, паси бисёр хуби ӯ. Ҷамшед Ҳасанов ҳам техникаи баланди худро нишон дод. бозӣ бояд давом ёбад. ҳарчанд бозигарони Куктош ишора мекунанд ки ту ба дасти Никола Йованович расидааст, аммо довар дар бораи ҳамон ҳолат фикри дигар дорад. дақиқаи 90 бозӣ ва хело хуб ин ҳуҷумро футболбозони дастаи Сарафшан бартараф карданд. илова бар ин инҷо тавре мебинем офсайд ҳам будааст. як бори дигар таваҷҷӯҳ кунед. бале тубе ки ба самти Сипер равона шуда истода буд. дар саҳнаҳои такрорӣ ҳам ин чиз хело хуб аён аст ки ӯ дар ҳолати офсайд қарор дошт. سه دقیقه وقت ایلوه شد بعد از خاتمه وقت اساسی. بعد از چند لحظه ممکن در هیئت دسته سرافشان باز دو نفر دیگر با میدان برآیند. من یادآور میشم که قبلا خورشید عبداللهیف، ایلهام براتوف و میرزاهید میرزا محمودов از کرسی بازیگران احتیاطی وارد میدان شده بودند. اکنون نوبت با بازیگر رقم 4 شهریار محمودов و رقم 27 سلطانبek فاضilov رسید. اجازت هم داده می شود. حالا فاضilov با جای بازیگری رقمی 21 مالیف مومینجان باید با میدان برآید و از میدان دیفوگر عظمت اسرائیلov رقمی 3 هم گرفته شد. با جای او رقمی 14 شهریار محمودov وارد بازی شد.
Розабон дар ин ҳолат тӯбро ба дасти худ мегирад. аз 3 дақиқа вақти илова шуда аллакай 2 дақиқаи он хотима ёфт. як қисми мухлисон ҳам варзишгоҳро тарк мекунанд. аллакай онҳо мутмаин шуданд ки имрӯз Истарафшан 3 имтиёзро ба даст меорад. офсайд. як бор дигар бояд бубинем ҳолатро. бо ҳамин дӯстони гиромӣ баъд аз хотимаи 3 дақиқа вақти иловагӣ довар Қурбонмурод Шарифов садоиштаки худро баланд мекунад ва бозии имрӯза бо иштироки дастаҳои Истарафшан ва Кӯктош дар доираи даври 19-уми Лигаи Олӣ ҷамъбаст мешавад. Истарафшан бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард. ҳар ду голи худро дастаи мазкур дар нимаи якум ба ҳадаф расонд ва ба ин тартиб дар ҷадвали мусобиқа мавқеи худро Истарафшан беҳтар мекунад. айни замон онҳо тавонистанд баъд аз ин пирӯзӣ ҳам аз Панчер ва ҳам аз дастаи Барқчӣ пеш гузаранд. бисёр сипос мекунам ки тӯлини муддат бо мо будед. ин пирӯзиро ба тамоми дӯстдорон алоқамандони футболи шаҳри Истарафшани бостонӣ табрику таҳният мегӯем ва умедвор ҳастем ки бозам дар даврҳои баъдӣ муваффақиятҳои нав ба нав насиби ин тим мегардад. дӯстони гиромӣ, бо шумо буд Парвизи Маҳмадамин бо ҷамъи ҳамкоронаш аз варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.